акаҷон барои грижаи стумухра ё ки барои сӯхтани буғумхо пой ва зону кафи пой шифо ҳаст ё нест? ҳаст, бародари азиз. агар шумо ҳама кора кардед таъсир накарда истода бошад. падари ман почкошон кам кам дард мекард, камтар пушти гарданошон астихандроз доштанд. якта лечебни минералния вода ҳаст, хаватак. ҳама медонад хаватака чӣ хеле. оби хаватака мехӯред, бутун дурунотона организма фоидаш ҳаст, зарараш нест. ай 2000 метр ай таги замин мебурод, ҳамун бо рафта обозӣ мекунед, ҳамта дуруни оби шӯрба ванна мекунед, бутун организмтон касалиё мебурод бирафт. баъд стумухроя мекашад. аппарати ин хеле дегбори аппарат аст, медарорад, мебинад стумухротона, табобат мекунад. ба грижаи гардан ҳастми, астихандроз ҳастми ва рӯотон агар вай бошад, ин хеле силиқ набошад, рӯотон ҳарчи биромадан гирад, вая псориаз, ҳама чиза бовар кунед, бедору беукол. ман падарам фирсонда будам, ҳамиқта сабук шуда омадам. ман шумо ба реклама каросиям, ду намуд китобчиша овардиям. ман адресоша мегум, бо худам як ду рӯз пас мерам, худам хов рафта нишон метиям чӣ хел асабо баям зур фоидаш будааст. ман ҳамто адреса метиям. мардуми Тоҷикистон касе равад, рӯзаш 320 сомон ҳамин хел будааст, рав 5 рӯз дам гир биё, ҳамин бутун ташвиши дунё аесад мебурод бирав. адреса нишон манам Арамат Хаватак санатория. суроға дихе Хаватаги ноҳия Янгобод вилояти Ҷиззах дар Ҷиззах аст. ҳамтун рақамҳои телефоншона павза карда нависта мегиред. 50 та ҷой дорад, зайнит мекунед да, ман хеле зани дорад. инҷа хурду хӯрок, 3 маҳал хурду хӯрок метиҳад. ҳар рӯз ҳамун назорати докторо ба мешед. дору укол ин хел чизо намезанад. толка светкати инҷа асабоя мебинад, инҷа грижаи стумухроя мебинад, инҷа оби асал ба медароед, оби шӯр аз ман Хаватак ба медароед. хоб рафт, инҷа машқҳоям будааст, машқ мекунед ба ғори намак аст. ҳамин ба даромада мешин. касе дилаш рафтан бошад, худо хоҳад якҷоя мерем, ғуломҷон тавсияи бепул шумода. як бор равед, мада 1000 раҳмат гуфта гашта мебиёед. ман тавсияи бепул шумо додосиям, ҳечи пултон намебаравад. вилояти ноҳияи Зафарабод, Тоҷикистон. ҳама вақт ба пеш.